Бепадар. Я бо пешки дашта. Ата очаш касали рӯҳия. Ата очаш ҳардуш. Хай иша аташ гузаштагия. Модаршон миян, хабаргиришон миян? Иш модараш гузаштагия. Иша падараш гузаштагия. Ки инҷа сар мекунем, ҳар як ноҳия мерем. Аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки дар комментария бинависем, ки баъд аз ин кадом ноҳия бирем. Хобгоҳе ки ҳамаи духтаро хобанд, инҷа 14 нафар духтар хоб мекунанд. Дар ин мактаби интернат чанд нафар таҳсил мекунанд? 75 нафар. Чанд писар, чанд духтар? 29 нафар духтар, дигарош бача. Бача. Интернати ноҳияи Фархор. Чизе ки ай даст мо омад бо дастгирии бародарон, акай Сафархон, Сафархон ТВ блогер, модари азиз ай шаҳри Душанбе, бародари ғарибе ки ай Москва пул рӯй кардагия, ин чиз ҳама ба саҳми анамун бародаро шида мешавад. Вардор ки ҳамин севи Ё вардиш охинҷа мешита Фатима. Ҳали я рӯз баъд баъд. Ана дӯстони азиз. Сарпарасти мо генеральный прокуратура мебошад, ҳамо моро бисёр дастгирӣ мекунад. Rahim Production. Ана салом алейкум дӯстони азиз. Ҳамон чизе ки ваъда карда будем дар мактаби интернати ноҳияи Фархор, ин лаҳза иншаалло Худо насиб карда боша, амалиш мекунем. Фақат то охир тамошо кунем, дастгирӣ кунем, иншаалло беҳтарин мешава. Ина бо нони очагира дар хона пухтем. Ина чапоти очагӣ. Ҳозир 60 чапоти очагӣ гирифтагием, ошо мегирем, меорем дӯстони азиз. Фақат тамошо кунем, ҳаловат барем. Ина диюм чапоти, чапоти. Ин ишайна мемонем. Ду чапоти оз бо як сюрпризи дигар дорем. Ӯ бо аҷоиботи бадай. Ой, қариб ки туи дари хона муборак шавад. Ина озиқи очагӣ, мумагӣ, холагӣ, амагӣ ҳама каса. Наша мебандем, медозем, ҳоз мерем майдашӯйдара ай бозор харид мекунем иншаалло. Рост мерем як кори хайр бо дастгирии шумо ва бародарони азиз, иншаалло ки амалӣ мешавад. Худованд хайрои моро ба даргоҳаш қабул гардонад. Хайр дӯстони азиз, моро ҳамсафар бошед. Рафт. Сева дар чӣ мемонӣ сафар? Оли, салом. О, бо чӣ кунӣ? Ҳай, аммо о дора? На. Ҳа, то надора. آن اگر چند باشه تشکر دا پشونی پشونی کاک دا هیچ نه یورا دا سلام نه نه میشه دا سلام سلام تو میشه باز میبینیم نشید درو کنه. انا دوستان عزیز ما میریم گوشت مایده دیگه شما میگیریم ان شاء الله روز میریم اتا چی چون خوب خیسه نمیتونه یا کم ورداشی یا ورزش اینجا میشته فاطیما حالا یه روز بعد باز حالا دوستان عزیز اون میگیره یعنی چاپوتی و چگی پختیم و چای تزورای تعریف کرده یک 60 تا چاپوتی کاملا انشالله میرسه شما. من اینه روغن بیا از این چیزا رو بخورم. کم که میدوزنی شد خیلی گفت این اکر تو رو همین اکم چی؟ نه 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 حالا نیومدن نه دخترو میکنم بنان سریا کو اون اوزخ چی نقلت؟ بعد هم کسرولو شایست کنم. ابچه ابچه تگیاش ریخ هیچ نمیتونم همون گوشتی گاو گرفتم اپا گوشتی گاو گفتم برای پریزه چی؟ یاد چون یاد چون یورا یورا سفرخون پیشی دی دی اونا زلین پلین اونجا برانم او یورا اونجا برای باشیم که مردم نه آسمان نشده و تو این ایجاد اینا اوزخی و چاگی گرفتم خخ خچون اومای خدا دا چی زور میاد تو چطور زور میشه اون گوی ترم میره شتن ما تو میره کابینت میشه کلال بعد با کجا بری ما салом арз мекунам ба кулли тамошобинони доимии сомонаи Раҳим Продакшн, ба кулли он нафароне ки ин лаҳза барномаи навбатии моро тамошо кардасед. Дӯстони азиз, ин лаҳза мо ҳузур дорем дар мактаби интернати ноҳияи Фархор ба дидорбинии 75 нафар кӯдаке ки дар ҳаминҷо таҳсил мегиранд, мехонанд, зиндагӣ мекунанд. Ба дидорбинии анамӣ омадем. Бо дастгирии мардуми тоҷик, бо дастгирии мардуми ғариб хостем ки як Як чӣ хел бигӯм, як таоми миллӣ, як авқот ба нами додарчаҳои азиз, ба нами бародарони азиз ташкил кунем ва мехоҳем ки аз зиндагии анамиё ба ҳар яке шумо қисса кунем, бинем ки чӣ хел шароит доранд. Имрӯз мо бо дастгирии мардуми ғариб, бародарони хайрхоҳ, нафароне ки дар анами кори хайр саҳми худшонро гузоштанд, ба нами 75 нафар хостем ки як таоми миллӣ кунем ва ба ҳар яке шумо пешниҳод кунем ки ин корро ҳар яке шумо метавонед карда. Дар ҳар як ноҳия, дар ҳар як шаҳр ҳаст, мисол анам хел мактаби интернатҳо ҷойҳое ҳастанд, ниёз доранд. Аввало ки иншааллоҳ ки ин мактаб, ин мактаби интернатҳо ҳама вақт пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастгирӣ мекунанд, ҳамаша хуб мекунанд, лекин мо ҳам бояд навҷавонҳо кӯшиш кунем, дастгирӣ кунем барои чунин нафарҳо ки инҳо ояндаи миллатанд. Дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам то охири барнома тамошо кунед ки мо ба ё чӣ хӯрок тайёр мекунем ва ҳамроҳи кадомаш суҳбат мекунем, чӣ қадар писар дорад, чӣ қадар духтар, ҳар як кадомаша дар рафти барнома ба ҳар яке шумо гап мезанем. Дӯстони азиз, рафтем, моро ҳамсафар бошед. در زیر سفیدار بود خاک پدر، السلام علیکم علیمه جان. سازن علیمه جان، خوبین؟ سلامتی نسرین خامتین. امروز خیلی ما مهمان شدیم به نام مؤسسه شما، نام مکتب اینترنتی ناحیه فرخار. دوستان عزیز، این مادر عزیز، این شخص بزرگ میبینید، راهبر این مکتب اینترنتی ناحیه فرخار میباشد. از همه شما احترامانه خواهش میکنم که دستگیری کنین چنین نفرها را، چنین آدمایی که نیازمندن. همه کس، همه نفر باید چنین نوجوانان را دستگیر کنند. و ما از همین راهبر این مکتب اینترنت خواهش میکنم که همراه ما ای هم همین بچه‌هایی که در اینجا تحصیل میکنن، میخونن، ما را آگاه کنه که چه خیل خوراک میخورن، جای خوابشون چه خیل، جای زیستشون چه خیل، شرایط زندگی یا چه خیل. میخوام که همین راهبر همین مؤسسه با ما هم همین را پیشنهاد کنه. راضی هستین ولی جان؟ میریم. مرحبا. میریم. علیکم السلام. شما صنفی چنده؟ 4. 1 تا 4؟ بله. بلدیس. همه میخونین، مینویسین، میدونین کرات کرات ها؟ بله. همه؟ بله. آینده کلون شین چی میشین؟ چیکار برای میشین؟ شهنازه چی میشین؟ چی میشه شهنازه جان؟ دختر؟ همه را کال میکنی ها؟ تو چی نام داری؟ مونیس. تو چی میشه کلون شین؟ رئیس. رئیس ملت رئیس میشه، هر خیلی جویا را با نگاهبین میکنی، هم مرا زیر دست میگیری ها؟ آه هم مرا، هم مرا. یا اینجا کدومش مادر دارن، کدومش کلان یتیمان؟ کل یتیم نیستن، خیلی زیاد. نیم یتیمان بسیار. نه به پدر، نه به پدر. نه با پیشگیری. اتاوچش کسلی روحیه، اتاوچش هردش. خیلی ایشا اتش گذشتگیه. مادرشون میان، خبرگیریشون میان؟ ایش مادرش گذشتگیه، ایشا پدرش گذشتگیه، ایشا مو پسر. چقدر مکتب اینترنت خوش نگاه میکنن، آقا میتن تو؟ بله. ای ملادیس. همه وقت هم خیلی بخونین، عذاب دیدین چقدر؟ کلانشین، مهنت کنین، هم مرا هم خیلی دستگیری کنن که چقدر که کلانو پیشوای ملت، انمی مردمی که در سر انمی تاجیکستان کلان نگاهی میکنن، شما را نگاه کنن، یگان وقت خوری و زوری را نمیمونن، رنگی فرزنده خودشون نگاه میکنن، پوشاکتون میره، لباسا، خوراکا، ای همه چیز خوب شما میخرین، با شما پگه کلان شین، انمی خیلی نورسا را دستگیری میکنین، ها؟ بله. بله. یکی سخت سخت کار نمیکنی، ها؟ ملادیس. بیا. خوش آمدید دادرجان. بله. خوب. بله. خوش اینجا خوبه رقم یکم ولی رقم یک 4 نفر اینجا جای خوب شونه. پسران دختران؟ دختران. پسران دختران هر یک کدومش کلاتاشون جدا؟ یک تا را میزنیم روز مکتب در Ай мактаб меоям, баъд хай бо рӯзое ки хунам бо дарсҳо да медора иловагӣ. Бо ба ғайр аз ин, баъди паси обед бигем, бо дарсҳои иловагӣ дар инҷа муаллимҳое ҳастанд, ки дарсҳо метавонанд, ки ройгон. Китобхонаам доред, на? Ҳаста китоби баъди ҳамин чизо ҳаста? Ана дидем, дӯстони азиз, дар як анаме кулбае ки мебинед, ина радиатор, чорта ҷои хоб, ина шкафе ки барои чиз чорашона мондан, ҳамаш хуб наст. Боз мерем, аз ҳама шароити анами хоҳаро, додарои азиз ба ҳар яке шумо пешниҳод мекунем. Дӯстони азиз, рафтем. Хобгоҳе ки ҳамаи духтаро хобанд, инҷа 14 нафар духтар хоб. Дар ин мактаби интернат чанд нафар таҳсил мекунанд? 75 нафар. Чанд писар, чанд духтар? 29 нафар духтар, дигарош бача. Бача, на? Ятими кулам дорем? Ятими кул 2 нафар дорем. Дигараш ҳисоби? Дигараш бепадар, 7 нафар дига бемодар, 31 нафар бепадар, 37 нафари дигар камизоат, оилаҳои камизоат. Оилаҳои камизоат, падару модараш инвалидтан ё ки касали рӯҳиян. Хеле падару модаршон хабаргирӣ меянд? Ягон вақте меоянд, ҳами 10 рӯза дар каникуле, баъд ҳамон вақта меоянд, мебаранд кӯдакошон. Кадомеш ки биён баранд, агар бо ҳастанд, ки бисёриаш мемонанд, меистанд? Мемонанд. Баъд мо хонаом дахай мегӯем, коргароам дам бигиранд камтар, баъд хонаода тақсимият шахда мебаранд, як коргари дига мебаранд. Дар ҳаминҷа чанд коргаре ҳаст, ҳар як кадомаш тақсим мекунед? Агар кадомеш ки набарандшон. Монанд, набаранд. Набаранд, баъд худам хай вазифаи ма ҳамие ки ро бояд ма нигоҳбин кунем ва ҳамаш. Баъд хона мебарам, хай бо 10 рӯз да нигоҳбин мекунем, бо мегирем, бо дарс саршид меёнем. Шумо дар як сол 3 моҳа каникул надорем, фақат 10 рӯзи отдых дорем? 2 моҳ, 10 рӯза наврӯзӣ, соли навда бо чида 3 моҳа дам 2 моҳ шуда, як моҳ лагер дорем, баъд баъди лагер. Лагертон дар куҷо мегзарад? Дар ҳамин мактаб. Дар ҳаминҷа мегзарам, баъд дар як моҳи дигар ҷавоба, на? Баъд 2 моҳи дига бо ҷавоба. 2 моҳи дига ҷавоба, на? 2 моҳ ҷавоба. Хурду хӯрокашон чӣ қадар таъминоти шумо? Шароито хуб аст. Мо аз президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллии, Эмомалӣ Раҳмон, мо миннатдории худро дастгирӣ ҳастае, ки мо сарпарасти мо генеральный прокуратура мебошад, ҳамо моро бисёр дастгирӣ мекунад. Яъне нигоҳбин алҳамдулилло хубай, беҳтара, ҳама шароито хубаян. Соҳибкорои ноҳияи Фархорам низ ягон вақт дасти кӯмаки худро мерасонанд, ҳастанд? Мақсад ош ихелу хел меёранд, мардум ҳастанд, дастгирӣ иншоалло. Дидем, дӯстони азиз, ҳар як чиз, мақсад ин муассиса бар як авқоти мо ба як чиз мо муҳтоҷ нест, мақсад давлат нигоҳбин мекунад, лек кори хайрай. Ба кадом хотир ки ҳамёрам бо як рӯз хирсанд мекунем, қачон як суҳбат мекунем, беҳтарин чиз мешавад, дӯстони азиз. Ба ҳам хотир мо хостем, ки якум сар кунем аз ноҳияи Фархор, барое ки инҷа сар мекунем, ҳар як ноҳия мерем. Аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки дар комментария бинависем, ки баъд аз ин кадом ноҳия бирем. Бу мо хостем, ки аз зиндагии анамиё шуморо огаҳ кунем, ки шояд бисёр нафарҳо бигӯянд, ки мактаб интернатҳо нигоҳбин надорад, шароити хуб надорад, мезананд, авқота надорад. Ба ҳамин хотир ҳар яке анамира мо ба ҳар яке шумо пешниҳод мекунем. Бинед, дӯстони азиз, баъд як чиз дигаре ки мегӯянд, шунидан кай бувад монанди дидан. Биен, хитон ай наздик шинос шен, бо дигар мешавад, дӯстони азиз. Тарафи бачаҳои синфҳои 11. 11-ҳо ҳаминҷа дам местананд. И хеле ҷанг, и хеле нестанд, нигоҳбин? Иҷа доя ҳастае, ки шабона доя нигоҳ мекунад, рӯзда мураббия. Шабона ҳам дорем? Шабона кӯдакҳо ҳаминҷа хоб мекунанд. Доя як тараф тарафи бачаҳо, як доя тарафи духтаро нигоҳбин мекунанд, ё беназорат нестанд. Аҷоибот. Ина дидем, дӯстони азиз, ҷои бачагонаш. Боз бо мерем, бо аз дигар ҷойҳои шинос мешавем. Тараф тарафи бачаҳо, ки вақти рӯзо бозор истироҳат мекунанд, телевизор тамошо мекунанд. Ишавай бачаҳо, на? Тараф аз бачаҳо. Бачаҳомон инҷа аз синфи 9 то чира? Да? 9, да. Ай 7 то 9. Ай 7 то 9 тарафта. Иҷеда, на? Ина, дӯстони азиз, дуюм ҷое ки писаро ҷои хобшон, болиш, бистар, ҳамаш бо чанд қапас алиш мешаванд. Юро мо ҳар ҳафта мешим. Чӣ алиш мекунанд? Мо як соҳибкора гуфтагем, мо адёло гуфтем, камтар адёло чишидагиян, не тинак шидагиян, гуфтагем, бояд нами рӯзи бозор бояд адёл бира, ки мо адёлоро бо нав кунем. Ана махсусан соҳибкори тоҷик ина бо ба гардан гирифтагия барои адёлоша алиш кардан, алиш кардан, ки мо гуфтем камтар тинак шида, рангҳошон беранг шидагия, Бояд дамида бачаҳода адёлои нав биёрем ки ҳамаш дами бачаҳо дами бачаҳое ки 75 нафар 75 та адёл бо меёранд. На дӯстони азиз, боз ман миннатдории худро шахсан ба ном нафар мерасонам ки чунин кӯмаки худро дариғ намедоранд, дастгир мекунанд. Иншалло ки Аллоҳ меҳрабон дар номаи амоли ҳар яки мо шумо зарраам боша кори хубмон, нияти некмон, як каса дастгиримона иншалло ки ба инобат мегирем. Дӯстони азиз, дастгирии чунин нафарро, чунин соҳибкорои тоҷика ки нигоҳ кунед ки ба чунин оилаҳои ниёзманд, оилаҳое ки муҳтоҷанд, дасти кӯмаки худро мерасонанд. Дӯстони азиз, ҳазор раҳмат калом дӯстони азиз барои дастгиритон, барои тамошои хубтон. Рафтем Малимаҷон. Бозор мо вақта кӯдакҳое ки синф 1 то 4 рӯзои шанбе ҷаддам мегиранд, як рақс. Синфхонаи сурур бачаҳо баъди обед меоянд, муаллими сурур дарсшон медиҳад, як ансамбл дорем. Дарш чия? Иҷа баня. Анаи ҳамон ҷои бо дастгирии соҳибкор. Оби хунук, гарм, термос гирён кор кардисай, ина башня доштем, ҳамаш ҳаст. Ҳамаш кор мекарда, я? Дӯстони азиз, ҳамоме ки анами наврасон ки дар мактаби интернат таҳсил мекунанд, рӯзи шанбе, якшанбе, рӯзи истироҳатия, рӯзи анами рӯзаву нигоҳдорӣ шуна анҷом меянд. Нигоҳ кунед ки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 та дорад. Нигоҳ кунед, ҳамааш кор мекунад. Иношон кор мекунад. Иам ба дастгирии соҳибкоро кардагия, Малимаҷон? Малимаҷон, ба дастгирии соҳибкор кардагия, на? Ина дӯстони азиз, нигоҳ кунед ки бо термосам часпондагиам ки ҳамаш хуб, тоза, озода, ягон камбудӣ надорад. Ҳамаи чизҳо таъмина, дӯстони азиз. Фирма? Суратча нишон дод, аммо ягон вақте чӣ мекунад? Дастгирӣ мекунад? Дастгирӣ мекунад, ягон ёрдам медиҳад. Корим ҳамин мо талабхона кардем, я душои тобистона кардем, майдончаи варзишӣ. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед, ҳама озодаву тоза. Ина майдончаи варзишӣ метавонанд ки ина мини стадион дошт я барои бозӣ кардани футбол. Ина мурғо ҳам ҳастанд. Мурғоро медонӣ ҷо нигоҳ мекунанд? Мекунанд? Чанд тамом дорад? Ина дӯстони азиз, дар мактаби интернат ина мурғ будай барои нигоҳбин кардан тухм мекунанд, охи? Мекунанд ягон сар. Ина дӯстони азиз, аллакай ошпазои мо сар кардан тайёр кардани таом меъдори ба дурона пиёза ҳама. Инҷа ягон маъракаи калонтарак не дар ҳаминҷа мекунед? Ҳаминҷа боб агар барф борон бошад дар онҷа мекунем. Дурунаам ҳастанд, берунашам ҳамаша. Ина дӯстони азиз, салому алайкум устодҷон. Созакин, шукронаи Аллоҳ. Коро хуб, ҳама тинҷ? Шумо устод дар инҷа чӣ кор ҳастед? Вазифаи ма китобдор, яъне китобдори муассисаи. Яъне ҳамин кулбае ки мо мебинем, соҳиби ҳамин шумо. Соҳиби мо. Камтар гап мезанед, ки китобҳои шумо аз чӣ иборатанд? Китобҳои китобҳои ҳозираи мо аз китобҳои аввал дарсӣ сар мешавад, аз синфҳои поёнӣ то синфҳои болои бо китобу таъмин ҳастем ба ташаббуси роҳбари муассиса муаллима Нурова. Хоб, баъд ин дигар шӯъба китобҳои бадиӣ дорем. Нусха зиёда ай 700 700 дона зиёдтарак аст. Инҷа бо асарҳои то ҳамин рафи дуюм ҳама китобҳои бадиӣ. Хоб, ана дар инҷа бошад китобҳои забонҳои русӣ. Русӣ дорем. Як раф касе када ки хеле фурам мегира, истифода мебарад. Мебарад, дар онҷа қайд дар журнал ба қайд мегирем, бо месупорам, баромада мераванд. Дар ҳамин ҷа 12 нафар ҳар рӯз ба навбат. Китоба ай ҷо намебуранд? Мехонанд, мегиранд, мебаранд. Чӣ? Намебаранд. Кадом супориш агар ҷамъиятӣ бошаву ягон агар ҷашнҳо бошад, метиҳемшон, забонхатша мегирем. Барои тайёр кардан. Барои тайёр кардан. Дигарош метавонад ки дар инҷа чӣ қадар метавонанд бихонанд? Соатҳо местанд? Соати 2 то соати 3:30 5 ҳамҷа меистанд, вобаста ба вақти китобхонӣ. Вақти китобхонӣ, вобаста ба ҷадвали дарси мо. Меяд талабҳо? Хоб, агар ба он шарти синфҳои 11 биёяд, синфҳои 10 забони англисӣ меравад. Агар синфҳои 9 ман қабул кардам, таърих намеравад. Агар синфҳои 8 қабул кардам, дарси чӣ намераванд? Таърих намераванд. Духтаракое ки бекор ҳастанд, бо дузандагӣ дорем, дар дузандагӣ мераванд. Инҷа бошад китобҳои англисӣ аст. Ҳама ин рафт китобҳои англисӣ аст. Инҷа бошад китобҳо китобҳои франсавӣ аст. Спонсори асосии мо дар ҳамин парваришгоҳ франсузо аст, вазорати корҳои хориҷии франсузо, Франсия. Ана ҳар сол дар моҳи май як бор, ним бор меоянд дар ҳамин ҷа, қатъи кӯдакҳо суҳбат мекунанд, бозӣ мекунанд, роҳ нишон метаҳанд. Хоб, ҳамин қадар ободӣ мебинед, мебинед. Ҳамашон мо то ҳоҷатхонаам кардагиам ҳам нодарам. Бениҳоят. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат барои дастгиришон, барои ҳамашон. Хоб, ин китобҳое ки ба намоиш доштагием. Нигоҳ кунед ки китоби Фархор. Ина. Ҳама чизи Фархор аст. Бисёр нафарҳо ҳозир таърихча намедонанд. Се намуд китоби Фархорӣ дорем. Бонувон алоҳида дорем, алоҳида дорем, ҳамаша дорем дар ҳамин ҷа. Фақат завқи хондан, дигар ягон чиз. Нафаре ки биёд, фақат бихона, ҷустуҷӯ куна, як чиз ба худ бигирад. Хайр, роҳбари сахтгир дорем. Чиҷое паноҳ, агар роҳбар сахтгир набошад, намешавад. Роҳбари сахтгир сахт дорем. Утоқи дузандагӣ. Ана дӯстони азиз, тарбиягирандагон духтарҳо, бачаҳо ҳамиҷа меянд, хай чӣ мекунанд? Духтарҳо утоқ мекунанд. Тарзи утоқ кардан. Тарзи утоқ кардан. Меянд мошинаҳо қатъи духтари либосҳои миллӣ медузанд. Нақши нигоҳ. Ин ҳама ҳамин чизое ки дар рӯи навор экран мебинем, ана ҳамин чизи дастӣ, ана ҳамин донишҷӯ хуша? Тарбиягирандагони ҳамин муассиса. Парваришгоҳи насти мактабӣ. Ҳамаша хушон кардагӣ, на? Чун қатъи муаллима шуд, ё чон мекунад, медузад. Ина гулои хонагӣ. Аҷоибот. Дидед дӯстони азиз, ана ин мактаби интернати ноҳияи Фархор, ман аввалин бор ҳамин мактаби интернат омадам, ҳамаи чиза доштай. Ҷои сурудхонӣ, ина мошина киртадӯзӣ, хондани дарсҳои иловагӣ, ҳама чиз будай. Худаш ранги ҳами як чӣ хел бугум, ай ҳама чиз таъминкунанда беҳтарин ҷо ҳамин будай ки мия мисол мехӯрад хӯрокша, меравад дарси иловагиша мегирад. Касе ки мисол духтан ё дузанда утӯ кардан, ҳамаша меянд дӯстони азиз мекунанд беҳтарин ҷо. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат ба ҳамин роҳбари ҳамин муассиса ва пешвои миллат ки чунин шароитҳоро ба наврасони тоҷик муҳайё кардагианд дӯстони азиз. Ҳазор раҳмат калон миннатдори худро шахсан ба нафароне ки дар ҳамин мактаби интернати ноҳияи Фархор саҳми худшонро гузоштагианд, ҳазор раҳмат калон мегӯем ки ҳама вақт дастгирӣ кардесам, бо иншалло дастгирӣ кунам беҳтарин кор мешавад. И ба фоидаи ҳам давлатай, ҳам миллатай, ҳам мардуми тоҷики мо. Як кадри хуб бубурай, мегӯянд ки ай тоҷикай, намегӯянд ки Фархория ё Кулобия ҷойгай, тоҷикам мегӯянд дӯстони азиз. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Мерем бо дӯстони азиз. Ҷон ватанам, ҷон ватанам, дар кӯчаи хоки равонам ҳама шаб. ҳавлии кӯдакиям аз донаи ашк, ман донаи ту метаконам ҳама шаб. Оҳ ватанам, ҷон ватанам, ҷон ватанам. Шомадам. Ноништаи ман тарошаки деги ту буд, гармобаи хушки ман таги реги ту буд. Ай қишлоқаки ман хатат нависам ҳама умр, ай қишлоқаки ман. Авқоти миллии мо тайёр шуд, иншааллоҳ ки ҳозир пешкаши анам додарчаҳо, хоҳарчаҳои азиз мекунем. Чӣ гуфтанем дӯстони азиз, чӣ хайре кардем аз барои Аллоҳ кардесем дӯстони азиз, фақат Худованд қабул кунад. Иам ба дастгирии шумо иншааллоҳ боварӣ комил дорам ки ҳар яки шумо метавонед ки анам хеле дар ҳар як анам мактаби интернатҳо бирен бикунем. Беҳтарин кор мешавад, ҳам кори савобай, ҳам бо ҳамроҳшон як суҳбат мегузаронем, як дарди дилшонро мефаҳмем, беҳтарин чиз мешавад дӯстони азиз. Ҳазор раҳмат ки анам хеле одамои ниёзманд, оилаҳои ниёзманд ки дар ҳамин Тоҷикистон ҳастанд, дасти кӯмаки худро дароз мекунем дӯстони азиз. Ҳазор раҳмат ба ҳар яки шумо барои дастгиритон. Ин авқоти мо иншааллоҳ баъди 10 минут пас тайёр мешавад, бо пешкаши анам хоҳарчаҳо, додарчаҳо мекунем, худтон ба чашми сар мебинем дӯстони азиз. Ҳазор раҳмат. Бикшудани қулфи хонаи танро, рӯзе ки ба даст молакам тоза кунам, рӯзе ки ба даст молакам тоза кунам, чун айнаки чашм шишаи дарҳом. Оҳ ватанам, ҷон ватанам, ҷон ватанам, оҳ ватанам, оҳ ҷон ватанам, оҳ ҷон ватанам, ҷон ватанам, ҷон ватанам, ҷон ватанам. Оқибат дар синам дил аз тапидам боз мо, оқибат дар синам дил аз тапидам боз мо, бас ки пар зад дар қафас ин мурғу аз парвозу мо. Боз як бор дигар салом алайкум дӯстони азиз, бародарони азиз. Чӣ қадр ки ваъда додем, озиқи очагӣ, нони очагӣ ва ҳама чизи очагиро барои ҳамаи бародарон, барои хоҳарон, додарони азиз пешниҳод кардем. Ин лаҳзаи шӯрбои очагиро мебардорад. Чӣ гуфтанем дӯстони азиз? Боз як бор дигар мегӯям, барои худнамоишӣ набуд, фақат барои пешниҳод кардан ба ҳамаи оилаҳое ки дар ҳаминҷа кӯдакон таҳсил мегиранд, мехонанд, дарс меомӯзанд, бисёр чизҳоро мефаҳманд дӯстони азиз. Фақат аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам дастгирие ки дар ҳамин ҷое ки мебинед 75 нафар мехонанд, мехонанд, мепӯшанд, мегарданд, ҳама дар мактаби интернати ноҳияи Фархор. Чизе ки ай даст мо омад бо дастгирии бародарон, акай Сафархон, Сафархон ТВ блогер, модари азиз ай шаҳри Душанбе, бародари ғарибе ки ай Москва пул рӯй кардагия, ин чиз ҳама ба саҳми анамун бародаро шида мекунад. Ва дӯстони азиз, яъне додарчаи азизи мара ки камкам ай дарсҳо озод мекунад, дастгирӣ мекунад, Қадамо Фарҳод, декани комитаи информатикае ки ҳамин додарчаи мара бисёр вақт дастгирӣ мекунад. Ҳазор раҳмат ба ҳамин устод ки моро мефаҳмад, дар тариқи роҳи хайри мо додарчаи мара ҷавоб метавад, ки дар бари мо дастгирӣ мекунад. Ҳазор раҳмат дӯстони азиз, ин миннатдорӣ шахсан барои ту буд. Ҳама чиза барои ҳамин пешниҳод кардагем. Ҳозир мерем бачаҳо аяла медоянд дӯстони азиз. Ана хеле биёед. дар пардаи ин созмон. مردی حق را چون شناسد، مردی حق را چون شناسد، زاهدی خود ناشناس چون رسد بر دیگره. هر کس که از خود باز ماند. از خاطرم زنگی کدورت بر نخواست، رفت خاکی سر به پا. آینه بی پرداز ما، آینه بی پرداز ما، خاموشی خاموشی صاحب کلیدی بستگی های دل است. اکبر جان خوش آمدید. خاموشی صاحب کلیدی بستگی های دل است. بلبلی ما در قفس از شعله آواز ما، عاقبت در سینه ام دل است تپیدن باز مان، دل است تپیدن بازمان یاری. در زندگی برهانی من، ای حضوری مقدمت در زندگی برهانی من، مرده بودم زنده‌ام کردی بیای جان من، مرده بودم زنده‌ام کردی بیای جان من. بعد پابوسی تو هر جا سبزه سر میکشی، بعد پابوسی تو هر جا سبزه سر میکشی. داشت با خود نسخه از حسرتی میژگانی من، داشت با خود شما بخیرنه فقط بخونه بخونه این بهترین چیز هم خیر برای شما است. احسن آش نوشه هم خیلی زیبا چپاتی هست، آب شوربا هست، در رسید نوشه هم میگیرم بیاراست مایلش همه میکشی آنجا دیدی نالانی من. Юсуф исфо кард васлаш ин кулбаи зони ман. Юсуф исфо кард васлаш ин кулбаи эҳзони ман. Дигар чи ояд, дигар чи ояд, ой ой аз ману. Салом алейкум дӯстони азиз, махсусан ба нами роҳбарияти ҳамин мактаби интернати ноҳияи Фархор ба коркунони ҳамё ки имрӯз мо ба як самимияти хуб, ба як меҳру муҳаббати хуб моро пешвоз гирифтанд. Ҳамаи чиза тибқи ки мо ҳамон чиза овардем ба нами кӯдакҳо, ба нами наврасон пешниҳод карданд. Ҳазор раҳмат ки чунин одамҳои меҳрабон дар ҳамин мактаби интернати ноҳияи Фархор ба нами кӯдакҳо сарпарастӣ мекунанд. Дӯстони азиз, каме ҳам бошад вақти ҳамин додарчуҳоро, вақти хоҳарчуҳоро хуш кардем. Агар ягон камбудӣ бошад, узри зиёд дӯстони азиз, метавонед ки шумо биёед ҳамин сабри худро бигзаронед. Дӯстони азиз, худованд нигаҳбони ҳар як мо шумо. Хайр дӯстони азиз, то барномаҳои оянда. Ватанам, ҷон ватанам, ҷон ватанам. Рӯзи дубора дидани маъвоям, бикшудани қулфи хонаи танро, рӯзе ки ба даст молакам тоза.